дуруд ба ҳаводорон ва мухлисони футболи тоҷик, махсусан онҳое ки бозиҳои лигаи якумро пайгирӣ мекунанд. Бояд бигӯем ки аллакай даври дуюми мусобиқаи мазкур паси сар шуд ва дар ин нашри барнома мо нисбати ин рақобатҳо фарохтар ҳарф мезанем. даври дуюми рақобатҳои лигаи якум нисбати натиҷаҳои даври аввал ба куллӣ фарқ дорад. даври гузашта бархе дастаҳои навкори чемпионат ба шикаст мувоҷеҳ шуда буданд, вале ин давр бозиҳои хуберо ба роҳ монданд. инҷо метавонем аз рақобатҳои дастаи аз лигаи олӣ омада файзканди ноҳияи восеъ ҳарф занем ки даври гузашта бисёр як бозии мушкилеро муқобили Сароикамари 5 баргузор намуда буд ва дар сафар бозии аввалини худро бо шикаст паси сар кард. ин навбат рақобати дастаи мазкур дар хонаи худ муқобили дастаи навкори чемпионат Сомони Данғара паси сар шуд. дастаи мазкур мисле ки имсол ҳам мушкилиҳои хуса дорад. дар муқобили дастаи Сомон низ файзкан дучори мушкилӣ шуд ва қариб буд ба шикаст дучор гардад. Саразми Панҷака низ дар бозии аввалаш мушкилиҳо дошт. дар бозӣ муқобили Моҳири Ёвон дар душанбе баргузор шуд, шогирдони Раҳматулло Фузайлов шикаст хӯрданд. дар даври дуюм бошад сармураббии таҷрибадори лигаи якум аз тактикаи хоси худ истифода бурд ва муқобили дастаи навкори дигари чемпионат Ёқути шаҳри Ваҳдат бозии ҷолиберо ба роҳ монд. гап сар ин аст ки ҳоло дар даврҳои аввал дастаи пурқувватро муайян кардан хеле мушкил аст. ҳамаи тимҳо чӣ гунае дар боло гуфтем бо азми қавӣ ба майдонҳои рақобат ворид шуданд ва аз лиҳози иқтисодиву шарту шароит низ камбудии ҷиддӣ дидан намешавад. дар даври аввал чун мавсимҳои қабл дастаи Моҳир ба садри ҷадвал баромад, аммо аллакай дар даври дуюм боз ҳам аз рӯи одат дастаи Ҳулбук ба мавқеи аввал баргашт ва агар таърих такрор шавад, пас чандин даврҳои оянда ин даста аз ин зина фаромаданӣ нест. фаворитро ҳанӯз баъди даври дуюм муайян сохтан хеле мушкил аст. ҳарчанд метавонем Ҳулбуки восеъ ва парвози фурудгоҳи байналмилалиро ба ин рӯйхат ворид намоем. натиҷаҳои сустро дар ду даври сипаришуда дастаи Шодмон нишон медиҳад. инро дар нисбати соли гузашта баҳо медиҳем, чун онҳо дар мавсими аввалашон соли гузашта натиҷаҳои хуб доштанд, аммо дар ду даври имсола ҳоло ягон ғалаба ба қайд нагирифтанд. бозии даври дуюми онҳо муқобили Сароикамар буд ки дар майдон ҳар ду ҷониб дар голзанӣ мушкилӣ кашиданд. на Сароикамар гол зад ва на Шодмони Исор ба дарвозаи Сароикамар гол зада тавонист. хулас даври дуюм ба фарқ аз даври аввал пуршиддатар сурат гирифт ки дар ин нашри барнома фарохтар ҳарф мезанем. аз бозии дастаҳои Саразми Панҷакент ва Ёқути шаҳри Ваҳдат шурӯъ мекунем. бозӣ дар майдони марказии шаҳри Ҳисор баргузор шуд ва дар як рӯзи боронӣ дастаҳо бозии ҷолиберо ба роҳ монданд. бояд бигӯем ки футболбозони дастаи Саразм нисбат ба Ёқут бозии беҳтар ба роҳ монданд. ҳам дар ҳуҷумҳои пайҳам ва ҳам дар ташкил додани фурсатҳои ба гол наздик шогирдони Раҳматулло Фузайлов бартарии комил доштанд. дар қисми аввал ягон даста ба задани гол даст наёфт ва қисми дуюм ҳар ду ҷониб зуд ба ҳуҷум мегузаштанд ки билохира дар дақиқаи 59 дидор Хусрав Холиқназаров аз зарбаи 11 метра тӯбро вориди тури дарвозаи ҳариф намуд. ҳамин тавр рақобат дигар то охир бидуни задани гол сипарӣ шуд ва тими Саразми Панҷакент аввалин ғолибияти худро дар мусобиқаи мазкур баъди ду давр истиқбол гирифт. дастаи Ёқути шаҳри Ваҳдат бошад дар даври якум муқобили Шодмони Исор дастболо гардида буд ва дар даври дуюм аз дастаи навкори дигар Саразми Панҷакент шикаст хӯрд. бозии дастаҳои Парвоз ва Моҳир аз шадидтарин рақобатҳои даври дуюм буданд. гап сар ин аст ки имсол Моҳир ба қавле сахт аст, аммо Парвоз сахттар. Парвоз дар даври аввал озод буд ва Моҳир дар бозии қаблӣ Саразми Панҷакентро шикаст дод. Парвоз дар майдони худ муқобили Моҳири Ёвон бозии ҳуҷумкорона ба роҳ монд ва аз лиҳози тамоми оморҳои футболӣ бар рақиби худ бартарӣ дошт. голи аввалини рақобатро футболбози рақами 20 дастаи Парвоз Шараф Азизов аз партофти баланди ҳамдастааш дар дақиқаи 65 дидор бо сар дохили дарвоза кард ва голи дуюми ин дастаро Алинур Ниёзбеков боз ҳам тавассути сар дар дақиқаи 92 рақобат дохили тури дарвоза намуд. ҳамин тавр дастаи Парвоз бо ҳисоби 2-0 бар муқобили Моҳири Ёвон дастболо шуд ва аввалин ғолибияти худро дар лигаи якум ба қайд гирифт. бозии ҷолиби дигар миёни дастаҳои Сарҳадчӣ ва Исфара буд. Исфара дигар он Исфараи Порина нест. имсол тамоман нақшаҳои дигаранд. мавсими гузашта ин даста қариб ки ғолибият надошт ва ҳатто ҳамин гуна андешаам дар лигаи якум буд ки мегуфтанд ҳар дастае ба Исфара бозӣ дорад, донад ки се хол аллакай дорад.
امسال این گپ رو با قول در خوابشون بگویند. بازی با سرحدچی همدانی این اولین رقابتشون در موسم امساله لیگ یکم بود. در این برابر بازی در سفر صورت گرفت و با این نگاه نکرده از روی آمارها پورا از سرحدچی همدانی برتری داشتند. این بازی رو همکاران ما پیگیری کردند که همینک فرصت هست تا یکجا تماشا کنیم. بازی دیگری دوری دومی چمپیونات تاجیکستان بین دسته‌های سرحدچی نویای میر سعید علی همدانی و اسفره شهر اسفره با علت آماده نبودن ورزشگاه مرکزی نویای همدانی در نویای وسه برگزار شد. دیداری مذکور بعد باران‌های شدتناک دو روزه در این میدان برگزار شد و دسته‌ها تا اندازه نتوانستند که از روی نقشه‌های پیش‌بینی شده میدانداری نمایند. باید گفت که شاگردان نومان حکیموف در دوری گذشته از دسته هولبوک نویای وسه با حساب 1-0 به شکست دچار شده برای به دست آوردن امتیازهای اولین خود به میدان آمدند. دسته اسفره نیز در هیئت خود بیشتر فوتبالبازان جوان را جمع آورده آنها نیز از دقیقه‌های اول میدانداری چندین حالت‌های خوب گلزنی را سازمان دادند. در قسمت اول میدانداری بنابر سبب دو کارت زرد گرفتن سربان دسته سرحدچی سیدعلی سفرعلی از میدان بیرون آورده شده و با همین در ادامه نیمه اول میدانداری دسته‌ها به یگان نتیجه‌های دلخواه نائل شده نتوانستند. در آغاز قسمت دوم میدانداری باشد دسته اسفره شهر اسفره توانست که از یک حالت استانداردی خوب استفاده نموده و زدن گل شرفیاب شوند و در حساب بازی به پیش بروند. طوری در بالا اشاره نمودیم باد و هوای روزهای استراحتی هفته سپری گردیده بس و سرباران آمد و هر دو دسته در قسمت دوم میدانداری چندان به سازمان دادن هجوم‌های خطرناک موفق نشدند. در آخر بازی باشد دسته سرحدچی بیشتر به زدن گل نزدیک بود ولی دروازه‌بان دسته اسفره در این روز خوب بازی نموده امکان نداد که هجوم‌های دسته صاحبان میدان به گل انجام یابند. همین طریق بازی دسته سرحدچی نویای همدانی و اسفره شهر اسفره در یک شرایط وزنین طبیعی برگزار شده مهمانان با 3 امتیازی به دست آورده به خانه برگشتند. اویدی بازی راستی گپ ما تئوری نغزیده بودیم برای بازی کم ترک بود هوا نبوند که ما همو بازی که مثال تئوری دیده بودیم هم بازی ما نکنیم و خیلی شما شاهد بودید میدان هم پر از آب بود. خیلی این بهار است بود هوا از یکم چی گفته نمیشود کم تر حسابی همین نقل نبودن میدان بازی را باختیم. خیلی نبودن یک کس هم خیلی تاثیر رسون به ما. خیلی که خیلی میگن که در فوتبال اگر نزنی میزنند خیلی مومنت بسیار بودن که ما باید با گل انجام میدادیم نگم متاسفانه نشید و یک حمله حریف به ما گل زد و بازی به حساب 1-0 تمام شد. بازی آینده ما با سفر بازی داریم خطی دوشنبه. Хай бо теория настар мебинем ба очи. Во-первых, спасибо команде Сархадчи. Несмотря на такую погоду, подготовили поле хорошее. И так же, как и у них, у нас такая же задача была. Ну, 3 очка всем на старте игры, потому что в предсезоне все начинают стартовую игру. И тем более у нас в этом году очень молодая команда, перспективная команда. И будем стараться, в следующей игре будем готовиться, дай бог, 3 очка получили. Автором победного гола был у нас правый полузащитник Бахтияр. Ну, игрок молодой, честно говоря, в первой лиге он играет первую свою игру провел. Ну, достаточно не очень понравился игра. дастаи сардор бозии хонагии худро муқобили ҳулбук на он қадар хотирмон паси сар кард. гап сар ин аст ки онҳо дар даври аввал аз сомони данғара шикаст хӯрда буданд ва муқобили ба қавли гигантдастаи лига якум низ оҷиз монданд. бозии хеле душвор доштанд ва дар рафти рақобат ба мушкилиҳои зиёд дучор гардиданд. хулас футболбозони дастаи ҳулбук махсусан зоҳир холматов тавонист дар дақиқаи 65 дидор ба задан як гол даст ёбад ва бозии дуюми худро дастаи мазкур бо ғолибият паси сар намояд. феълан ҳулбук ягона дастае аст ки дар ду даври мусобиқа бозиҳои худро бо ғолибият паси сар мекунад ва бо 6 имтиёз лидери ҷадвали мусобиқа мебошад. бозии дастаҳои файзкан ва сомони данғара низ аз бозиҳои ҷолиби даври дуюм буд. зеро сомони навкор дар бозии аввалини худ зафар ёфта буд ва аз файзкан ҳам интизориҳо хеле зиёд аст. бозӣ дар хонаи файзкан яъне дар ноҳияи восе буд ва ҷолибтарини лаҳзаҳои ин бозиро ҳамкорони мо пайгирӣ карданд ки ҳоло тамошо мекунем.
дар даври дуюми чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум дастаи файзканди нояи восе дар майдони худ дастаи сомони нояи данғараро қабул намуд. бинобар иттилои сардори дастаи файзканди нояи восе карим юсупов, мин баъд ин даста баъди бозгашт ба лигаи якуми мамлакат ҳамчун майдони хонагӣ дар варзишгоҳи марказии нояи восе ба номи Теша Исмоилов бозиҳои худро баргузор мекунад ки ин варзишгоҳ ҳамзамон ҳамчун майдони хонагии дастаи ҳулбуки нояи восе низ ба қайд гирифта шудааст. дар бозии аввали хонагӣ дастаи файзканд дар бозии шаҳровард ба истилоҳ дербии минтақаи кӯлоҳ бо дастаи сомони данғара андари майдони рақобат шуданд. гуфтан ба маврид аст ки дар даври гузашта дастаи файзканд дар сафар бо дастаи сарори камари нояи 5 бо ҳисоби минималии 1-0 мағлуб шуда ба дидори имрӯза бо тайёрии ҷиддӣ ба майдон омаданд. дастаи сомони нояи данғара бошад дар даври гузашта бо дастаи сардори шаҳри турсунзода бо ҳисоби 1-0 ғолиб омада буд. аз ин рӯ имконияти ба даст овардани имтиёзҳои навбатӣ дар ин майдондорӣ барои ҳар ду даста хеле зиёд буданд. бозии мазкур дар дақиқаҳои аввали майдондорӣ бо санҷиши ҳамдигарӣ пушти сар мешуд ва футболбозони ҳар ду даста имкониятҳои зиёди кушодани ҳисобро барои худ таъмин сохтанд, вале дар лаҳзаҳои охири ҳуҷумҳои созмондода ё аз ҷониби дарвозабон бартараф мешуд ва ё ҳуҷумкунандагон кори худро то охир ба хубӣ анҷом намедоданд. баъди як қоидаситезӣ дар нимаи майдон ба футболбозони дастаи сомон имкон фароҳам гардид ки зарбаи стандартӣ иҷро намоянд. партофти Самандар Шарипов ба ҷаримагоҳи соҳибони майдон натиҷа дод ва баъди зарбаи яке аз футболбозони меҳмонон дарвозабони дастаи файзканд Шавқат Абдурозиқов тӯбро баргардонид. дар ин ҳолат нимҳимоятгари дастаи сомони нояи данғара Фурқат Холбоев тавонист ки бо як зарбаи ҳадафрас тӯбро вориди дарвозаи соҳибони майдон намояд. ҳамин тариқ шогирдони Ҷаваршоҳ Шоҳиёсов дар ҳисоби бозӣ 1-0 ба пеш баромаданд. дар идомаи қисмати аввали майдондорӣ дастаҳо дигар ба задани гол даст наёфта ба танаффус баромаданд. зимнан дар нимаи дуюми майдондорӣ бошад дар ҳайати ҳар ду даста тағйиротҳо дароварда шуд ва бозии ҳар ду даста тезу тунд ҷараён гирифт. дар яке аз ҳолатҳо баъди таниши лафзӣ довари марказӣ ба Нидоёр Забиров аз дастаи файзканд ва Қурбонов Сафарбек аз дастаи сомони нояи данғара корти сурх нишон дода онҳоро аз майдон берун кард. дар идомаи бозӣ ҳар ду даста имкониятҳои зиёди голзаниро созмон медоданд ва ниҳоят ба дастаи файзканд муяссар шуд ки дар дақиқаҳои иловакардаи довар аз партофти ҳамдастаи худ Гурез Аслунов истифода намуда Абдулвосит Ашуров ба задани голи аввалини дастааш дар ин мавсим шарафёб шавад. ҳамин тариқ бозии дастаҳои файзканди нояи восе ва сомони нояи данғара бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расида ҳар ду даста дар дидори имрӯза як имтиёзӣ ба даст оварданд. барои бозии имрӯза бо дастаи файзканд дастаи таҷрибадор аст ки аз лигаи олӣ ба лигаи якум гузашт. мо аз бачаҳои аз дастаи худ аморо интизор будем ки мо ин бозиро бояд ғалаба мекардем. мо ба ин бозие ки бачаҳои мо дуран кардан ин қаноатбахша мо розӣ нестем, барое ки пурра бартарии бозӣ дар дасти бачаҳои мо буд. имкониятҳои голзанӣ мо бисёр доштем, вале аз имкониятҳо худа бурда натонистанд бозигарони мо. аз ҳамин сабаб бозӣ дуранг шуд. дар ахири бозӣ аз он мо танқисӣ кашидем ки таҷрибаи бозигарони мо хусусан ки онҳо якум соланд ки дар баъзе аз инҳо дар ин лигаи якум бозӣ мекунанд ё аз лигаи дуюм баромаданд. мо дар бозиҳои оянда кӯшиш мекунем ки ба бачаҳо фаҳмонем ки бо дақиқаҳои охир ғалабаро аз даст надиҳанд ва дар назди мухлисони худ хуб баромад кунанд. фикр мекунам ки ҳақиқатан мо ки дар майдонои сунӣ тамрин мекунем дар ин майдон камтар вазминтар буд, ҳолати майдон камтар хуб набуд. инам сабаб шуда наметавонад. ҳолатҳои хуби голзанӣ доштем, аз ҳолатҳо истифода набурдему камтар бозӣ вазминтар. фикр мекунам ки якдинафармии бачаҳо доли қадар бар роҳ хуб монда нашудааст. кор мекунем дар камбудиҳо зиёд ҳастанд. камбудиҳо дар ҳақиқат ҳолатҳое ки бояд ба гол анҷом меёфт, мо гол зада натонистем. ин сабаб шуд ки мо дар майдони худ мусовӣ кардем ва рӯи камбудиҳо бо кор мекунем. кани бинем бо дар бозии оянда бо чӣ нишон медиҳем. тайёрӣ хуб дида мехоҳем ки ин бозӣ як бозӣ хуб нишон дода, ягон имтиёзои даркӯро ба даст биёрем. акнун ба натиҷаҳои даври дуюми мусобиқаи мазкур як бори дигар назар мекунем. чӣ гуна гуфтем дастаи файзканд дар майдони худ дастаи навкор яъне сомонро қабул кард ва бозии хеле мушкилеро муқобили ин даста ба роҳ монд.
مخصوصا در خانه خود پیش چشمان مخلصان خود نتوانست که دسته سومون را شکست بدهد. از این رو با حساب 1-1 دسته ها حساب بازی را با هم تقسیم کردند و بازی آنها مساوی خاتمه یافت. دسته سرازمی پنجکند باشد چگونه که گفتم بعد اشتباه‌های خود در بازی مقابل ماهیر این نوبت مقابل یاقوت شهر وحدت مشکل‌های خود را برطرف کرد و توانست که با حساب 1-0 دسته یاقوت شهر وحدت را شکست بدهد. خب بازی دسته‌های سرز و یاقوت چگونه گفتم با حساب 1-0 بر نفع سرز خاتمه یافت و دسته پرواز که از جهت شرط و شرایط و عموما از جهت کل اون چیزهایی که در فوتبال هست یعنی که تنقیسی نمیکشند و که از دسته‌های بهترین چمپیونات به حساب میروند توانست که دسته بهترین دیگر لیگ یکم را یعنی دسته ماهیر یومان را با حساب 2-1 در میدان خود شکست بدهد. دسته سرحدچی هم در میدان خود بازی سهل و ساده پس سر نکرد و بر مقابل دسته اسفاره با مشکل‌های زیاد دچار گردید و با حساب 1-0 از این دسته شکست خورد. بازی دیگر این میان دسته‌های سردار و یکی از گیگان دسته‌های لیگ یکم هولبوک واسه بود که در این دیدار هولبوک واسه توانست که در میدان سردار آمده با حساب 1-0 بازی را با خود بگیرد. دسته‌های شادمان و سرای کمر در 90 دقیقه نتوانستند که با زدن گل دست یابند و موضوع آنها با حساب 0-0 مساوی خاتمه یافت. جدول مسابقه مذکور بعد 2 دور به طور ذیل است. هولبوک واسه چگونه که گفتم در 2 بازی مسابقه مذکور دست بالا شد و یگانه دسته هست که هر 2 بازی‌های خود را با غالبیت پس سر می‌کند و همینک با 6 امتیاز در موقع اول جدول جایگیر شده است و دسته سومون که یکی از دسته‌های نوکار چمپیونات به حساب می‌رود همینک 4 امتیاز دارد و موقع دوم را مال خود کرده است. سرای کمر و پرواز در چهارگانه اول با یعنی که سرای کمر با 4 امتیاز و پرواز با 3 امتیاز جایگیر شدند. دسته‌های اوتسایدر حال حاضر به حساب می‌روند دسته‌های سردار و سرحدچی ناحیه همدانی که در تخانه جدول در موقع‌های 12 و 13 با 0 امتیازی قرار گرفتند. بازی‌های دوری آینده یعنی دوری سوم با ما رقابت‌های جالبی رو برای خواهد ماند، مخصوصاً دربی جنوب یعنی که باخری دسته‌های هولبوک و فایزکن که از رقابت‌های اساسی یا که مرکزی دور سوم به حساب می‌رود که در خانه هولبوک برگزار می‌شود. دسته دوشنبه باشد در میدان خود دسته سرحدچی را قبول می‌کند و سامان دنقره باشد با شادمان ایسار در میدان مرکزی ناحیه دنقره دسته شادمان را می‌پذیرد. خب دسته اسفاره باشد در میدان خود دسته سردار را انتظار است و یاقوت شهر وحدت باشد در میدان مرکزی شهر وحدت با پرواز بازی می‌کند. خب دسته سرای کمر و سررزم در ناحیه 5 بازی میکنند که این رقابت هم یکی از رقابت‌های مرکزی دور سوم به حساب میرود. دوستان عزیز این شهر دور دوم چمپیونات تاجیکستان اوید با فوتبال میان دسته‌های لیگ یکم بود که در نشر نوبتی فقط منظور شما گردانیدیم. تا دور دیگر سلامت و پیروز باشید.